чего? Зевать. Мгм. Че зеваешь? Спать хочешь? Не, у меня в глаз попали этих шпак... пошкребал, пошкребал, в глаз этих попали. Ну, как будто, блин, сварочный работу делал. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Это будешь есть? Если Не, я потом- уже ел. Потом можешь. Если нет, потом уберешь в холодильник, хорошо? Хорошо. Ну, этот убери только. Помидор, колбасу, там, Не. Тоже в холодильник или в духовку? Не. شما دیوارداره عزیز تلفن ویبراسیون دارید. برکات دوستانی عزیز خیلی با فری کازان تجه خوب نویسین بارداره عزیز دوستانی عزیز نویسین کنی انشاءالله صحبت می شما دی همه کسا دوستای عزیز خبر بودیم دیگه چیز مفید یکم لایک السلام علیکم سوزین خوبین بگین درستین бардамин бақувватен ҳама каса акаи ҳунар чӣ ҳол дорем? Ва алайкум салом шукрона алло хуб ҳастем шумо созен тенҷен саломатиятатон хубай кору буракотон хубай зиндагиётон хубай алҳамдулиллаҳ мешавад алҳамдулиллаҳ соз шумо раҳмат гаштем алҳамдулиллаҳ соз шумо раҳмат гаштем бо дуои дӯстон зинда бошем чӣ навигариҳо акаи ҳунар ҳеҷ навигариҳои ҳамин думи кору бори ремонт дига гашт намем ремонт кара чӣ кор кунем дига муборак шавад барои чӣ муборак ҷотонро алиш кардем не ин ҳамаи ӯ дафъ эфирон монда омада ду эфир се эфир пеш буд ҳаминҷа абое клик кардагӣ буд ин ҳами абояш ҳозир инай хеле буд ҳозир нишонро мутем он ҳамун углака дидеси ин ҳамун хеле абое буд инам хеле гул буд абояшо кандем мо вале ҷо бо ремонтошо бо мебинем иншоаллоҳ ассалому алайкум
و رحمت الله برکاته دورای وطن. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدی برادر دورای وطن. سازی تنجی برادر عزیز سلامت باشی. رحمت کلام برای لایک زیر کردن دوستی عزیز سلامت باشی. من کنی ادمین کانال بهترین اگانی اکای هنر کمی خیلی همی کانال مونو هنر و طبیعت مونده همی چی هنر دونیم اینجا مایده مایده همی هنرمونا دوام دوده سیم اتالاکو را چیز نوشم هنر ماگی چند هنر داریم. من هنر من اکه якум ҳунарам чия? Образованием медбирад. Ин як. Дуюм ҳунарам дар ҷиҳати электрикиро метавонам, сантехникиро метавонам, абойкиникиро метавонам, гипсокардонзаниро метавонам. Акай ҳунар чӣ ба? Эфир часпид интернети телефони ман ба вайфайи телефонай интернет барои ҳамин камтар нестабил кор карда иншоалло соз мешавад. Апай Казан раҳмат барои гапи шумо бо давом дорад. Давоми гап чӣ шуд мегӯям. Хуш омадед дӯстои азиз, зинда бошед. Хуш омадед. Алҳамдулилло мо ҳам созу шукри Аллоҳ мегӯям. Так. Худо ҳам раҳмат барои дастгирӣ. Зинда бошед. Худо саломат бошед. Раис Назар тук-тук. Мумкин ман дер кардам. Так. Дер ояду шер ояд. Хуш омадӣ Раис Назар, хуш омадӣ. Худои мардаки хуш омадӣ. Зинда бошед. Во время омадӣ, ҳамин вақтиш қати омадӣ. паноҳи Аллоҳ ҳама каса. Садои фурам хуш омадӣ. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Садои фурам хуш омадӣ дӯстои азиз. Яд омадӣ гуфти садои фурам. Саломат бошӣ бародар. Бошед. садои фурам ҳамаро язда мегӣ, яке ин язнат набошед. Зинда бошед.
رئیس نظرов خوش اومدی. صدای فرام سلامت بود. سلامت سلامت شوید اوکو بگن. так паноҳи аллоҳ ҳама каса мазам нест. охир сағира ман тура чанд карат шуд мегум ки ҳеҷ сағираи асалхӯр ба маза мешӣ. бо мега ки мазам нест. асалхӯр ба маза мешӣ гуфтесам. мурчҳо ҳашарат мекунанд, мурча мезанад сарфу гуд сағира асал шак ба рӯи пол хора. дигар чӣ хел ба маза мешӣ. так салому алайкум. бародарои азиз, як сухани баъзе ҳамин бародаро баъзе не ҳамин ман да одноклассник да ку сармо бисёр вайрон карданд. ҳамин хел асабия шудам ки кинен мегуфта бошӣ ки ҳамин либос инсонда як адаб медода бошад. ман ҳамин рӯз як навор кардам барои ҳамин ба фикрам чанд нафар тамошо кардем дар канали ҳунар ва табиат. бовар кунед гуфти рӯсо ки мне этот слова бесит вообще. бесит. ҳамин хел асабҳоам ҳамин гапошон хароб кардагия ки бовар кунед ман намедонам чӣ хел рафтор кунам, чӣ хел гуфтор кунам бародарои азиз. касе асал намехӯрад, ӯ касал мешавад. аллоҳи зинда бошӣ. сарам мекафад язнаҷон. садои фурам чӣ шуд? ин садои фурам ҳамин меган зангири аспир девона. ин садои фурам ҳамин зангир шуда, зангир кишида намехели сара дар мекуна, ба намехели ҳамин ясро нигоҳ мекунӣ, ягон хушрувака гӯем дар назараш метова, ба сардард мешавад ки кай ман соҳиби зани солиҳа шавам ки сарам айдард. ягон грамм ягон ҷош дига дар намекуна ин сағираро. фурам и сола шуда бача болиғ шуда, ҳамин ки болиғ шудӣ якем нитолка барои болиғ шудан, барои дар зиндагӣ мисол барои зиндагида қадам мондан, барои оиладор шудан чӣ хел мисол як фикр кунӣ, мисол хайр дар вайфай дига вайфайда кани короче вайфай эфир соз шуд бародарои азиз. админ нест шидяки не шудаги боша. ҳамин нафарое ки часпидаста айсар буроем гашта дуроем тенҷ мешавад. поиза шумо да намедонам ака. Она нестабильно кор кардаста восстановление. Так чӣ хел кунем эфира ки соз шавам. инҷа ба вайфай ин вайфаи соҳиби хонада ман подключи ҳозир бестам ман вайфаи телефонам бародаро подключи кунам ки бахшиш вайфаи иҷоб дар ки намебояд барои ҳамин часпидаста. ман гумон кардам ин вайфаи телефони худман. ҳозир иншоалло тенҷ мешавамаш бародаро. диққат накунем. ҳозир ҳамаш ғулинг мешавад. так Wi-Fi подключено. Медароем Wi-Fi коби. Она подключена.
Так. Бардора кани гап занен соз шуд эфир ё ки не? Садаи фуран Дударҷон чӣ шумо? Хуш бошӣ казан теҷе. Так, нав соз шуд. Анакам вайфай телефонамда подключач кардам, бози вайфай билайни соҳиби хона ӯ қасос кор накардаиста будай. Вай короче мо ремонт кардесем, вайфай дар ми замин ховай гӯем, барои ҳамин соз нестай. Гулрӯ Кенҷаева: ассалому алайкум дӯстони азиз. Осторожно, двери закрывается. Так. Хуш омадед, биродарои азиз. Нестабилна кор кардаиста интернет, барои ҳамин бахшиш. Ва алайкум салом. Хуш омадед, биродарои азиз, ҳама каса. Апай Гулрӯжон, хуш омадӣ. Апаҷони гулам гуфтеса казан тиҷе. Ассалому алайкум, апаҷон гуфта пурҳунар. Хуш омадед, бонои пурҳунар, модари азиз, хуш омадед ҳама каса. Зинда бошен. Иҷа акаш дай кӯ. Так, хуш омаден. Хуш омаден ки бонои пурҳунар канали ҳамн казан теҷе аё. Мо иншоалло кам кам эфирошонро пеш мебарем. Беташвиш бошен, зинда бошен. хуш омадед, ошоро кашен мегӯяд. Бонуҷон, ин қудои монайзед нашав. Зинда бошен. Хуш омадед ҳаматон дӯстои азиз. Хай шумо дӯстои азиз чӣ тавсия метиҳед? Бо ҳамин хелмон ҳамин слово бесед кардагиай. Дар одноклассник бовар кунед, сарма вайрон карда нашуда. Одноклассник хесту мудаллит кардам. Ту короче баромад мекунӣ, як либоси соз пӯш, офиста гулгулкорӣ кун. Охе ай сарид мон ҳамин офиси ман, ҳамин гулгулкорӣ кардани ман, ҳамин либосои манам ай сарид мона. Ҳамин қа меги мефаҳмонишона. Ба як гуфти воё ки либос одама боодоб мекарда бошад. Либос одама тарбия медода бошад. Ман ҳамиша намедонам. Эй дӯстони бо имону меҳрубонам, саломи хуш омадед, бародари азиз. ин қадар дур дароз нависонда. Зинда бошӣ, саломат бошӣ, бародари азиз. Ғамбароди салом. Так, суханро сар кунам бо лафзи Аллоҳ. Суханро сар кунам бо лафзи Аллоҳ, ки ояд дар забон алҳамдулиллоҳ. Сухан ганҷинаи Парвардигор аст, калиди ҷаннати ҳар яки мо аст. Спасибо большое. Семья ТЖ в России. Ва алейкум салом. Хуш омадед. Хуш омадед, бародарои азиз. Так, ина соҳиби хонаманда ангар овар ки ангар хӯр. Худо баракаи ва. Ёқуб ҳақ сухани. ҳамин бисёр шеъри зур некем. Бисёр шеъри зур. И шеъра ки эҷод карагай, бародарои азиз? Эҷоди хитонай ё ки чӣ хелай? Ҳамина чӣ хел фаҳмем, бародари азиз Ёқубҷон теҷе. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Созен хубен иншааллоҳ, дӯстони хубам. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Хуш омадед. Так. Марина Курбанова, пока. Добро пожаловать, Марина Курбанова.
Только зашла и пока говорит. Я ушла. хай ман дами тавсияи шуморо бардору нанависондем тавсиётона. Восток созем хубем. Иншоаллоҳ. Чӣ ҳол дорем? Так. Нет. Марина мега бачаи тоҷика ки чӣ хеле бача? Спасибо гуфтесай Марина. Марина клик додем то иншоаллоҳ чӣ ки мегӯстед ки каналтон намонем. Тавсия додум нахондӣ. Хай бахшиш ки Мавлавӣ Айсар нависонд, дӯсти азиз Айсар нависонд. Ман гузашта рафта нависондагид вақте гав зариса будем ҳамхел рафта. Аллоҳ баракатон то я гуфтестай кадомира Восток. Как дела, как настроение? Если обо мне говоришь, Марина, у меня дела все хорошо, но настроение не очень, короче. Настроение не на месте. Эй, дӯст, Худои меҳрабон ёри ту бод. Хуршеди ҷаҳон ҳама дӯстдори ту бод. Мо аҳли сухан дасти дуо бардорем, файзу баракот ҳамеша дар кори ту бод. Зинда бошӣ бародари азиз. Бисёр миннатдорем барои шеъри хуб нависондагитон. Эй дӯст, Худои ҷон ёри ту бод. ای دوست خدای مهربان یاری تو باد. خورشید جهان همه دوست داری تو باد. ما اهل سخن دستی دعا برداریم، فیض و برکات همیشه در کاری تو باد. زنده باشی برادر عزیز. منتظریم یعقوب جان. بسیار خوب، بهترین. Так, раҳмати Аллоҳ бар шумо бодо. Апаҷон Гулрӯ гуфтесай. Так. Хуш омаден апаи модар гуфтад. Модар омадага, апаи модар. Так, модари азиз хуш омадӣ. Модар теҷе зинда бошӣ. Хуш бошен апаҷони админ. Хуш омадӣ Шорғуҷон, зинда бошӣ. Кто поёт? Кто поёт? Я пою. Ганҷина дар ин олами вайрон намоз аст. тавҳид буд бодаву паймон намоз аст. Ганҷина дар ин олами вайрон намоз аст. тавҳид буд бодаву паймон намоз аст. бесаҷда ба даргоҳи Худо рафт натавон буд. гар Каъба равони дари он хона намоз аст. бесаҷда ба даргоҳи Худо рафт натавон буд. гар Каъба равони дари он хона намоз аст. ин бори азимест ки бар кӯҳ гарон аст. ин нур даруни дили ушоқ ниҳон аст. бо гирия мусаффо бикуноҳӣ наҳи дилро. як саҷдаи огоҳ баҳои ду ҷаҳон аст. як саҷдаи огоҳ баҳои ду ҷаҳон аст.
Так, не Басирҷон, спам намеравад. Админ хуш хондан надоштиян. Ман хуш хондан надорум ки Гулия Русия. Ман ҳар эфирда гап мезанам ки бардораи азиз, вақте ки ман гап задаиста бошам ё ки ягон чи гӯем дар бораи ягон сухан гуфтаиста бошам, ягон шеър хондаиста бошам, комментариятонро дӯстои азиз бехафагӣ намехонам. Хай ҳамихел одат кардем аймава тоба табиат намехонаӣ. мо ғарибонему доим ёди дӯстон мекунем. мо ғарибонему доим ёди дӯстон мекунем, мисли кабки дар қафас ёд аз кӯҳистон мекунем. Эй азизон, дар ғарибӣ умри мо барбод рафт, каз ватан дур орзуи Тоҷикистон мекунем. Зинда бошӣ бародари азиз, бисёр хуб, бисёр шеъри олӣ. Зинда бошӣ, саломат бошӣ, миннатдорем. Так, Ёқуб охӣ номеро тоа рӯи кӯ хушрӯ чахчах кунем. Мавлавӣ гуфтеста. Так, зинда бошед бародари азиз, зинда бошед. Хай ақаллан занҳоро хона кар. Шорухҷон, шумоен ё ки модаратон аёзи эфирда? Созен тенҷен, саломатитон хубай? Кору боракотон хубай? Шорухҷон кани гав зан. Басирҷон, ангур хурдестай? Мазза карда кӯ. Ина соҳиби хонам як тарелка ангуру моварай бародари азиз. Ҳамин ангурора хӯрмагарама кӯ. Модараш ҳастам, акаҷон. Модараш боше, ман шумо да ака нестам. Ман фарзанди шумоам. Модари азиз, зинда бошед. Ман ҳоли нав 30 рафтагиам. Ман фарзанди шумоам. Созен тенҷен, саломатитон хубай? Ба фикру манам медонед, мешиносед, эфирҳои ман да меомаден. Модари азиз, бачатон меомад, хитон меомаден. Ман админи канали Ҳунар ва табиатам. ҳозир ака камтар риш мондаем. Риш камтар дигаргун кардагиам мона. Аи хел ҳамои инсонем. Так, ҳамасон як тарелкада бо сирник овардагиам. Сирникҳоро саҳар пухта будан, қаша хӯрдем, қаш мондагиам. Айда хай шав гӯем, шавчаро мебурем, ба мечарем. Так, Басирҷон, зинда бошед. Эфири овозаки Казан даромад. Барои аввал ҳайрон тамошо дорам. Намедонам нависам ё гӯш кунам. Так, барои ҳамин ака хай нависе, кам мехонам. Дӯстои азиз, бехафагӣ, ман хафа нашавед. Дӯстои азиз, хай ина мисол ягонта тонтонен агар хушрӯ хонда, ина апаи Казан, ина қидои мо аккаунтшонро метиятона, ина эфироша пеш барен, тонен агар эфироша пеш барен, комментариҳоро ҳамаро яко-як хонен. Не ки ман ҳатто дар ҳамин эфири худам, дӯстои азиз, ман наметавонам хонда комментариҳоро ҳамаро. Барои ки ҳами гапи худам, ҳамин навиштагиҳои шуморо бисёр ай дӯстои азиз. Ман мехоҳам дар бораи ягон мавзӯъ суҳбат кунам, навиштагиҳои шуморо хонам, ё ки дар бораи ягон мавзӯъ суҳбат кунам, дӯстои азиз. Барои ҳамин яке бора ҳардуша намешавам. Дар роҳ будам, ки пири 100сола гузашт, бо 100 аламу фиғону. Дар роҳ будам, ин шеър будааст ку. Дар роҳ будам, ки пири 100сола гузашт, бо 100 аламу
фиғону нола гузашт. Гуфтам бобо чӣ доғ дорӣ дар дил? Гуфто аламу умри ҷавонӣ бигузашт. Бале, рост мегӯ. Худо ҳамин як рӯз хон ку чӣ мешавад. Ман агар хонум, ман магарам дига фақат ҳамун хонданда фақат ягон гап назанам. Дӯстои азиз, барои ҳамин хафа нашавед. Ман дӯстои азиз, ман наметавонам хондан. Ҳамин чашмом рӯзи дароз ҳамин перфоратор кор мекунам, чашмом дар даруни хокай, ҳамин ҳарфҳоро нигоҳ мекунам, ҳарфҳо хеле гирд тоғ мехӯранд дар гирди чашм бардорам. Ба худо 10 бор шудест як гапа менависам, намехонӣ. Хай бес ҳамин мавлавиро хону, ман шеъра қисса барои мехонӣ. Хеле қисса барои мехонӣ. Шеъра қисса барои мехонӣ. Нафаҳмидем чӣ хеле шеър нависонди мавлавӣ? Ба худо 10 бор шудестай як гапа менависонам, намехонӣ. Так. Мавлавӣ гашта нависон, чиро дар назар дорӣ ту? Шеъра қисса барои мехонӣ нависондай? Так. Ободу сарбаланд бошед ҳама каса ҳамеша апаҷон Гулрӯ гуфтад. Так, Яқуб гуфтад. Так, Дарши Басир, як соати эфир мекунед. Як соат эфир мекунем. Як соат эфир мекунем иншоаллоҳ. 37 минутай иншоаллоҳ. Ҳамин як соати равно эфир мекунем, эфира қатъ мекунем. Як соати дига эфир бо дар канали Ҳунар ва табиат мешавад. Муҳоҷир хуш омадӣ, боҷа хуш омадӣ. Ассалому алайкум Таҷикистон гуфтам муҳоҷир. Так, Аниса омада, Аниса Умарова, ҳама каса созен хубен. Шукронаи Аллоҳ меша, шумо созен. Апай Аниса. Так, муҳоҷир гуфта салом, хуш омадин. Так, Басир гуфта муҳоҷир хуш омадин. Так, Ҳокимҷон хуш омадин гуфта ки Гулия апа. Так, дальше мерем. Мефаҳмем админ кор мекунен. Так. Дальше бисёр тези бад нависонден. Мефаҳмем админ кор мекунен. Офарин ба чашмотон. Худоҷон зенатона рӯшан куна. Омин. Зинда бошед, раҳмати калон. Некем бовар кунен, ҳар ҳамин потолок сверлид мекунем, чашмомонда мегӯям сварка карагиём. Ҳамин акози намедонам сирхии чашми мана шумо мебинед, намебинед, дар эфир мумкин натова. Некем мегӣ ки дар асл агар хеле бинанд, мана мегӯянд ки гумон мекунанд ки ягон наркомана ё ки задагӣ клет шидагӣ мастай короче. Инаям хеле ҳай некем чашмом ангурро дидеса, ангурро хӯрда мешавад. Перфоратор ки потолока сверлид кардӣ, хоки қиёмат дар ин чашмат медурояд. Раҳмати Аллоҳ ҳамеша сарбаланд бошед. Яқуба гуфтам. Ош шава худ. Зинда бошед, зинда бошед. Сарбаланду сарфароз бошен ҳамеша. Барг Бону гуфтай ки Яқуб гуфтай. Так, саломат бошен. Так. Хайна комментариятонро дӯстои азиз хондестам. Ислом омадай. Аниса Умарова гуфта 261. Ислом ғарибон. Ай салом ғарибон. Ман ислом хондестам. Салом ғарибон, хуш омадӣ бардори азиз. Дар як шабонарӯз чанд соат хов мерай боҷа? Рости гап ҳамин конкрет нашагум.
ман аймис бисёри вақтҳо баъди намози бомдод хоб меравам. Мешавад мавридое ки соати як гуфтесам, соатҳои 2:30 се ҳамин 3 да хоб меравам то намози бомдода. Бо баъди намози бомдода мехонам, баъд то соати 9 хоб мекунам. Кам хоб мекунам, бисёр хоб намекунам, кам хоб мекунам. Ман дар ҳамин 2 соати саҳар хоб мекардагӣ бас аст. Чем мисол барвақт хоб рафтанам. шукри худо соз. Ҳамун ҳисоб залал дорад. Барои чӣ залал дорад? Барои хоб накардан залал дорад. Як шукри Алло, дар хоб чӣ ягон гунам жалоб надорам ки ман мисол хобам ба ҳазир намерам. Хоб кардан ягон гунам организм хуб истироҳат мекунад. Хурду хӯрок ҳамаи чӣ таъмини ҳамин авқоти тайёрак соҳиби хона карда овардесай. Иншоалло хурдестем. Гӯем фақат кор мекунем, тамом, дигар на хӯрок тайёр мекунем, на як чиз дигар. Хуш бошед апай казонтар. Аз ҷиҳати хоб, хай мисол агар бехобӣ кашӣ, ин дига чия? Ине ки ман бехобӣ накашидам, дӯстои азиз. Ман гуфтугӯ гапҳо жалоб намекунам ки ман бехобӣ мекашам, ай хоб сер намекунам. Не. Ҳамин 2 соати хоби ҳамин саҳар манда басанда аст. Чай Рустамҷон, хуш омадед. Нуртон Гулия. Казан вақти рафтанам шуд. Садбарг гуфтанд. Хуш омадӣ, апай Садбарг. Садбарҷон бахшиш нав дидам ман, фаҳмам. Ё Аллоҳи меҳрубон. хуш бошед. Апай Гулия гуфтааст ки Рустам Абдуллоев: админҷон, ангура нахоҳида фурӯ додӣ? Не, хоҳидестам. Ангура чӣ хай? Ангура ҳамин як дон мекунӣ, тамом. Ангури майда кишмиш борина. Як дандон, не 4 дандонаш мекунӣ, реза мешавад. Ба шарте ки дандонот пурра бошад. Бача бихон, мо нависестем охе. Ҳеҷ гап не, шӯхӣ мекунам. Хондесам ҳокимҷон, навишагиҳои ҳаминтара хондумам. Апай Казан, якта мурғ доштаин, намефурӯшем. боҷа бихон мегам. Якта дизлайкай охе. Якта дизлайк, ҳамин дизлайка мондан гирам. Вай дизлайка мирмад мондагай, мирмад. Худо ай ҳамин ҳокимҷона пропускат накарда бихон. Ман имина ай ҳамин ҳокимҷона пропускат мекунам, ай дигароро мехонам, лекин худо.
اجازه برادرها شما یک کلمه نویسونین، حاکم جان уже در یک دقیقه 1200 کلمه می نویسن و می پخشوید. همین همین نوشتگی جمله نویسندگی فقط بخون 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 تمام. مرغ دو تا شد. میخوان میخرید. حاکم جان میگه خدا این عبدالله همشهری تر همشهری ما همون برادری توجیک مناخه سال اتینجا میگون تخم باشن. نمیدونم که نه مرغ. اوه так. نه مرغ پیر. مرو ای دوست غریبم. میروم ای دوست غریبم. من غریب دویمو این درد دل با من تا. ای نوشتنش مقطع شما خانم менависе боло мера. Шер далдарах ҷидо шуд зиро. дизлайкмон кадоме маймуна. дӯстои азиз, шумо ҳамин медонед ки дизлайкам пешравиам. пешравӣ нест. хай чӣ хел кинем инам дизлайк мемонанд. чӣ хел кинем инам бо ҳамин ваёра хӯрам ки дизлайк мемонанд манда. админ курта қата нагирад. не хурдум шудум намегирам. хишрӯ мегузаронем ки бовар кунед хай хеле ки дар назди падару модар дар назди ҳамсарат мисол ба роҳат мехӯрӣ ухе нестай бародари азиз. ӯ гӯем ӯ лаззата надорад вақте ки мисол дар пеши падару модар дар пеши фарзандакоят як чиро мисол мегирӣ мехӯрӣ ана ӯ хӯрок ба лаззата. хел ҳеҷ гули чизеро мехӯрӣ дар ҳамин ҷо оне ки бовар кунед хай шукронаи Аллоҳ мекунем оне ки ба ҳар ҳол ҳамин лаззат чӣ ба он гуна намефаҳмем. апаи гулрӯ Аллоҳ ёру мададгортон бошад иншоаллоҳ.
ба шумо суҳбати хуб, беҳтарин хоҳонам. Зинда бошӣ бародари азиз. Қурбонҷон теҷе хуш омадӣ. Лаззати дунё зану дандон бувад. Намехоҳ муҳоҷир бача намина медонӣ ҷура. Ҳамин барои чӣ бухон мегӣ ба? Салому алайкум созен хубен акаи админ. Ва алайкум салом Дилия теҷе хуш омадин. Шукрона алло хуб ҳастем раҳмат. Апай казан созен хубен саломатӣ хубай. Так ҳокимҷон дудар мехонем. Так мехонем кияй дизлайкмон. Медонем кияй дизлайкмон. Неки мо гуфтанием ки Аллоҳ ҳидоятш кунад. Бале. Ҳеҷ гап надорад дизлайк мондан гиранд. Бароиш диққат накунед дӯстои азиз. барои ҳамин мегӯянд ки хубӣ кардан наметавонӣ, бадӣ накун. Ҳа фаҳмо хай ма гапома гуфтум, агар гап дошта боша бинависа мада. Ма бачаи привет чхеле муҳоҷир бача привет как делаете? Всё нормально зовут. Всё нормально. Дилияҷон салом. Мо хубем. Апаи казан гуфтад Дилия. Зинда боша, ҳамеша сарбаланд бошед дӯстои азиз. Ҳамеша хонаобод бошед. Ма смайликома утка дестан. Ба смайликои ту дига залалам намекунад, лекин хай ту мемонӣ. Хай тура чӣ гӯем? Рустам салом созен хубен. Бачаҳотон созанд. Так Дилия. Так. Так админ шеърҳои Яқубҷонро хонед. Заҳмат карда навиштанд. Бовар кунед ки Гулия миннатдорам барои шеърҳошон нависонданд. Вақте ки шеър нависондак, агар ҳавая шумо далши комментария нанависонед, ман вая мехонам бе ягон мамнуъият. Вақте ки шумо менависонед, вай комментарияи шумо нависондагӣ боло бурдан мегирад. Ӯ шеъра ман вая хонда наметавонам. Вае ки боло рафт, ман компютер қати вай поён карда наметавонам, барои дӯстои азиз. Барои ҳамин боло ки рафт, уже тамом мондагиш монд, рафтагиш рафт. Гуфта аккаунт пропускат мекунӣ, рафтан мегирем дига, намешавад. Мактаби 45 салом алейкум. Мактаби 45 хуш омадӣ. Ва алейкум салом. Пагада ҳоким Тоҷикистон раҳакӣ мешавад. Ҳоким пага Тоҷикистон медиҳӣ? Ин сағира мо тӯи тура ногузаронда чӣ хел ту бо Тоҷикистон мерӣ? Мо тура гуфтем якум тӯйта мекунем, якум тӯйта олӣ мекунем, дуюм тӯйта ба баъдтарак мекунем. Ай хелот набуромадаи хоҳам. ҳашт нафари бародари азиз раҳмати калон ҳо аниқ раҳакиам. хуш омадед дӯстои азиз, бародарои азизу меҳрубон.
ман дар бораи як мавзӯеро суҳбат карданӣ будум. Тамоман гӯем ҳамин мавзӯъро айхандаро сиз кардӣ, ки ман намонде ки ман гап занам дар бораи ҳамон мавзӯъ. Барои ҳамин бардораи азиз як дуои хайртон метем. 4 дақиқаи дига мондае, ки 1 соат меша. Як дуои хайр ҳаматонро метем иншоаллоҳ. Баъдан навиштаронатонро мехонему эфира қатъ мекунем. 10 нафар шудед. Хуш омадед дӯстои азиз. Бардораи азиз, рӯдарои ғариб дар кадом гӯшаи дунё ҳастен, худованд ҳаматона умри дароз тия, ризқи фарозтон тия дӯстои азиз. аҳли тавфиқтон куна худованду, аҳли муъминтон кунаву ҳамеша сарбаланд бошед дӯстои азиз. Ҳамеша сарсабз бошен, ҳамеша бо ёди Аллоҳ бошен, ҳамеша росткору ростгӯ бошен. Нафарое ки беморанд, худои худованди карим бемориҳошонро шифои комилу оҷиз ато фармояю. Нафарое ки фарзанддор нестиянд, худованд соҳиби фарзанди солиҳу солиҳашон кунию. Нафарое ки оиладор шудагӣ нестиянд, худованд соҳиби шавҳари солеҳшон кунию. Нафарое ки зан гирифтагӣ нестиянд, соҳиби зани солиҳашон кунию. Худоё худованди карим ҳамин бародарое ки моро гӯш кардастиянд, бародарои азиз, чӣ орзу ҳавасе дар дилтон дорен, ба ҳама орзу ҳавасотон дӯстои азиз худованд расонатону орзуҳотон ҳамаш амалӣ гарда. Худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. Худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодиронӣ дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё Раб ба сӯи ин ҷамоат кун. нигоҳи раҳматат ё Раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. эй фатоҳи бахшанда, бикшо дили банда, то банда мусалмон шав, хонандаи Қуръон шав. Худо ҳофиз бародарои азиз. 2 минути дига комментариётонро мехонему, баъд ба ҳамин эфира қатъ мекунем иншоаллоҳ. Так, салому алайкум оилавӣ дар Олмон. Ва алайкум салом, раҳмати Аллоҳ хоҳарҷони қандум соз нағз саломатит созай. Так, казан хоҳарҷони қандум гуфтаи. Так, оилавӣ дар Олмон хуш омадед модари азиз, зинда бошӣ, раҳмати калом. Як нуқта бас аст. Хуш омадед модари азиз, зинда бошен. Салом дода бошен. Ва алайкум салом. Хуш омадед ҳама каса дӯстои азиз. 9 нафар шудем, 9 нафар мондем аллакай. Ҳозир 7 нафар мондем. Зинда бошед дӯстои азиз. Миннатдорем ай ҳаматон, ки дар эфири мо ташриф оварен, эфири Казан Тежида. Раҳмат админҷон, хело ниятҳои нек карден. Аллоҳ нигаҳбонатон бошад. Ман бародарои азиз ҳар рӯз дар ҳар намозу иншоаллоҳ да ҳақтон дуо мекунам. Ҳар рӯзе ки эфир кунам, иншоаллоҳ дар ҳар як эфир ман иншоаллоҳ дуои хайртон метем. Барои ин дуо додан ягон ҷои мо кам намешавад бародарои азиз. Иншоаллоҳ вақте ки мо бо якдигар дар ҳаққи якдигармон дуо гӯем, бародарои азиз, модарои азиз, хоҳарои азиз, вақте ки дар ҳаққи якдигармон дуо гӯем, иншоаллоҳ шояд ягон дуои мо иҷобат шавад бародарои азиз. Барои ҳамин дар ҳаққи ҳаматон дуо гӯем. Иншааллоҳ Аллоҳ шоҳидай, Аллоҳ меҳрабонай. Иншааллоҳ ҳамаш хуб мешавад. Нафарое ки мушкилӣ доранд, худованд мушкилиҳошонро осон гардонаву оқибат ба хайр бародарои азизу. Ҳаматон сарбаланд бошену хонаобод бошену. Бародаро фақат чӣ кору гире мекунен, фақат дар роҳи иҳдинасироталмустақим бошад, на ин ки дар роҳи як каҷ, роҳи шайтонида. Фақат ба роҳи рост раҳтона рафтан гирем бародарои азиз. Роҳи рост ин роҳи Аллоҳай. роҳи каҷ ки рафтӣ, тамом навкарои шайтон мешавӣ бародарои азиз. Худованд ҳама ҳақтонро нигаҳбон бошад дӯстои азиз. Бисёр миннатдорем, ки ин қадар дар эфир омадем.
баъз бо як бахшиши зиёд мепурсам, ки ман ҳамаи комментариҳои шуморо нахондастам. Бахшиш дӯстои азиз, ман имрӯз дар бораи як мавзӯъ суҳбат карданӣ будам. Некем афсӯс, ки ба ҳамеди ҳамин комментариҳо хонен дигар ҳамин мавзӯъро қатъ кардем, як тараф мондем. Дӯстои азиз, зиндаву саломат бошед, хонаобод бошед ҳамеша. Так, ва алайкуму салом. Эмре ибо хуш омадӣ. Мо эфирро қатъ мекунем. Дӯстои азиз, миннатдорем эфирда омаден. Худоҳофиз бардораи азиз. Як лайки дигар аз ман. Зинда бошен, миннатдорем. Бози бардораи азиз, эфирро қатъ мекунам. Эфири ба ҳунар ва табиат иншоаллоҳ пахши мустақим сар медиҳем. Хай тонен агар биёен, натонен ихтиёр дар дасти шумои бардораи азиз. Худоҳофиз.